дуруд ба ҳама. дар ҳама давру замон зебоии занҳо мардҳоро ба шӯру шавқ меовард. барои ба висоли онҳо расидан ҷангҳо ба амал меомад. дар санъати рассомӣ чеҳраи занро тасвир мекунанд, дар васфи онҳо шеър эҷод мекунанд. ҳоло мо 10 духтарони аз ҳама зеботарини оламро пешкаши шумо мегардонем. рафтем. Моника Белуччи ҷавондухтар аз хурдсолӣ ҳуқуқшинос шудан мехост, аммо аз сабаби надоштани пул Моника ҳамчун модел кор мекард. Тақдир ба ӯ роҳи беҳтари ҳаётро пешниҳод кард ва ӯро дар синни 24-солагӣ тамоми дунё шинохт. Моника шахсияти шинохтатарини бренди Dolce & Gabbana шуд ва дар муқоваи маҷаллаҳо расми ӯ пайдо шуд. Бо ин зебодухтар он суратгирҳое ҳамкорӣ мекарданд, ки пеш бо Мэрилин Монро кор мекарданд. Марион Котияр ба зебосанами навбатӣ агар тавонед ошиқ шавед. Ин француз духтар буда Марион ном дорад. Ӯ баъди дар филми «Влюбись в меня, если осмелишься» иштирок карданаш машҳури олам гардид. Марион хандаи ба худ зебанда дошта, ҳусни изофагии рӯяш ӯро бозеботар мекард ва дар Голливуд машҳур гардид. Барои ҳунарнамоӣ дар филми «Жизнь в розовом цвете» ба Марион ҷоизаи Оскарро сазовор донистанд. Ӯ дар филми «Начало» бо худи Леонардо Ди Каприо ҳамкорӣ намудааст. Натали Портман Натали Портман яҳудии рус буда дар синни 13-солагӣ барои ба мансаби баланд расидан кӯшиш кардааст. Аввалин бор Люк Бессон ӯро ба филми «Леон» барои нақшофарӣ даъват мекунад, вале филми «Звёздные войны» ба ӯ шӯҳрати ҷаҳонӣ овард. Баъди нақшофарӣ дар филми мазкур, филмофарон ӯро ба ҳамкорӣ даъват мекунанд. Натали комёбии чашмрасро баъди нақшофарӣ дар филми «Чёрный лебедь» ба даст меорад ва соҳиби ҷоизаи Оскар мегардад. Ногуфта намонад, ки ин ҳунарманд дар баробари зебо буданд боз дониши баланд дошта, факултаи равоншиносии Гарвардро хатм карда, бо 5 забон озодона ҳарф мезанад. Эмилия Кларкро Майк Драконов низ мегӯянд, зеро ӯ дар филми «Игра престолов» нақш офаридааст. Дар баробари ҳунарманди бо истеъдод будан, ӯ эҷодкор низ буда бо санъат ва графика машғул аст. Баъди дар сериали телевизионии «Игра престолов» ҳунарнамоӣ кардан, Эмилия шӯҳратманд гашт. Дар сериали номбурда ӯ нақши Кхалисиро мебозад. Баъди тамошои сериал дар Амрико аксари оилаҳо навзодони худро Кхалиси номгузорӣ кардаанд. Азбаски ӯ дар ин филм ба дараҷаи аъло ҳунарнамоӣ мекунад, коргардонҳо Эмилияро ба филмҳои худ таклиф менамуданд. Қайд кардан ба маврид аст, ки ӯ ба наздикӣ бо Арнольд Шварценеггер якҷоя дар филми «Терминатор» нақш офаридааст. Меган Фоксро филми «Трансформерӣ» машҳур кард. Ӯ дар муддати кӯтоҳ байни мардҳои синну соли гуногун машҳур мешавад. Меган хеле зебо буда, ҳислати аҷоибу ғароиб доштааст. Дар синни хурдсолии Меган волидайни ӯ аз ҳам ҷудо мешаванд ва ин ба рӯҳияи Меган бетаъсир намемонад. Дар хурдсолӣ азобҳои зиёдеро паси сар намудааст ва асабҳояш низ хеле хароб буд. Бо вуҷуди ин ӯ пайваста бо рақс машғул буд ва хеле зебо мерақсид. Айни ҳол Меган ҳам раққоса аст, ҳам бо драматургия машғул аст. Ин ҳунарманди зебо бисёр татуировкаро дӯст медорад ва 8 ҷойи бадани ӯро холкӯбӣ кардааст. Эмма Уотсон қаҳрамони навбатии мо Эмма Уотсон буда, ӯро аз филми «Гарри Поттер» ҳамчун Гермиона Грейнҷер мешиносанд. Бо гузашти сол Эмма аз як духтараки хурдакаки назарногир ба духтари зебое табдил меёбад ва дили садҳо ҷавононро тасхир мекунад. Вале афсӯс, ки ӯ ҳамчун актрисаи Гарри Поттер боқӣ монд. Ӯро ҳамчун ҳунарманди баландмустарин ба китоби Гиннес дохил кардаанд. Энн Хэтуэй дар силсилафилми «Бэтмен» нақш офарида ба қуллаҳои баланди эҷодӣ мерасад. ӯ соҳиби ҷоизаҳои зиёд буда, ҷоизаи Оскарро низ сазовор гаштааст. Ин ҷоизаро баъди филми «Отверженные» ба даст овардааст. Ҳамчунин соҳиби ҷоизаҳои «Золотой глобус» ва «Бафта» низ мебошад. Дар бораи ҳаёти песипардагии ӯ бошад гуфтаниям, ки Энн бо дизайнер Адам Шулман ҳаёти хушбахтона дошта, соҳиби писараке бо номи Джонатан мебошанд. Кейт Бекинсейл яке аз нақшҳои фаромӯшнашавандаи Бекинсейл ин нақши вампир дар филми «Другой мир» аст. Кейт дар оилаи ҳунарманд таваллуд шудааст ва ояндаи ӯ маълум буд. Зодгоҳи ӯ шаҳри Лондон аст, вале бобокалонаш аз Бирма мебошад. Кейт дар филми «Другой мир» бо духтараш Лили Мо ҳамроҳ бозӣ кардааст. Падари Лили Мо актер Майкл Шин мебошад. Зиндагии Кейт бо Майкл дер давом намекунад. ӯ бо режиссёри филми «Другой мир» Лен Вайзман аз соли 2004 то 2015 ҳамроҳ зиндагӣ мекунанд. Онҳо танҳо 11 сол зиндагӣ кардаанд, баъд аз ҳам ҷудо шуданд. Анҷелина Ҷоли. Вақте ки шумо ибораи лабҳои фантастикиро мешунавед, ки пеши назаратон меояд? Албатта Анҷелина Ҷоли. Ба ин лабҳо боз чашмони зумурадӣ ва мӯйҳои ғафси ба зеб илова кунед, дар пеши шумо ҷавондухтари зеботарини дунё истодааст. Анҷелина дар нақшҳо зани боқувват бозиданро дӯст медорад. Яке аз ин нақшҳо Лара Крофт.
миссис Смит ва ҷосуси махсус дар филми Солт мебошад. Ҷали шахси саховандманд буда ба муҳтоҷон маблағи зиёдеро хайр мекунад. Ӯ боз татуировкаро дӯст медорад ва 10 татуировка дорад. Скарлетт Йоханссон. Зебосанами дигар ин Скарлетт Йоханссон мебошад. Ин зани зебо дар баробари симои ба зеб ва лабҳои нарм доштан боз ҳунарманди нотакрор низ мебошад. Ин духтар ҳам ботинан ва ҳам зоҳиран зебо аст, яъне ҳам зебо, ҳам босавод мебошад. Сурати ӯро дар рӯи ҳамаи журналҳо дидан мумкин аст. Скарлетт ғайр аз синамо дар рекламаҳо низ иштирок мекунад. Истеҳсолкунандаҳои машҳури дунё аз ҷумла L'Oreal ва Calvin Klein бо ин духтари зебо ҳамкорӣ мекунанд. Ин ситораи Голливуд дар клипи Боб Дилан ва Ҷастин Тимберлейк низ нақш босидааст. Шӯҳрати ҷаҳониро ба ӯ филми Мстители овард. Дар ин филм номаш «Чёрная вдова» буд. Соли 2004 барои нақшофарӣ дар филми «Трудности перевода» соҳиби ҷоизаи Бафта мегардад. 4 маротиба бо ҷоизаи Золотой глобус сарфароз гардонида мешавад. Скарлетт сурудхониро низ дӯст медорад ва овози хуше дорад. Раҳмат ки то охир тамошо кардед. Лайк гузоред, ба шабакаи Дуруд обуна шавед. Боз киро шумо зеботарин дар дунё меҳисобед? Дар комментария нависед. Бо шумо будам ман, Эминов Умед. То боздид.